проекти хонаи 11 ба 10 замонавӣ ванна дора, кухни дора, сеҳуҷрагай. мо ҳамаи проекта расходша айнол то бучавиша ҳисоб кардагем. Ба шумо гап мезанем бародаро. Ана мо ҳамаи проекта бо ғишти лоӣ ва сементблок ҳисоб кардагем ва фарқи байни якдигариша мегӯем кадомаш арзон меғалта шумода. Нарху навош бо нархи навои ҳозира замонавӣ. салом алайкум бародаро, хушомадед ба канали мо. бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, як проекти хонаи замонавӣ беҳтарин мешавад. мо ҳамаи проекта расходша айнол то бучавиша ҳисоб кардагем. Ба шумо гап мезанем бародаро. нарху навош бо нархи навои ҳозира замонавӣ ҳамаша мо ҳисоб кардагем айнол то бучавиша. ин як бор ҳамун сурати хонара бинен, бо суҳбат мекунем. хеле ки диден сурата бародаро, анами проекта, анами хонара мо ҳамаша расходша айнол то бучавиша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. хонае ки дар навор диден бародаро, анами проектуш чихел дестем проекти хонаи 11 ба 10 замонавӣ ванна дора, кухни дора, сеҳуҷрагай. намира мо полни расходша айнол то бучавиша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. ҳамҷа дари глаун мешавад, калидор мешавад, калидор ростакида ғоят хонаи спални мешавад, дурунгиш хонаи детски мешавад, ани парада ванна мешавад, и тарафшта кухни мешавад. инҷа меҳмонхона бо калидораш мешавад отделна. чихел дестен размерош ҳамаш ҳастай. меҳмонхона 7 ба 340 мешавад, калидоруш 180 ба 340 мешавад. хонаи спални 3 ба 4 мешавад, хонаи детски ҳам 3 ба 4 мешавад. ванна 1.5, кухни 290 ба 3, калидор 2. чихел дестен ҳамаш размерош чотка ҳастай. ҳамира мо полни расходша ба шумо гап мезанем. общий фундамент 71.6 пагони метр ширагай, 70-40 рехтагиан фундамина. ҳозир мо расходша ҳамаша гап мезанем. ана расходи фундамент дар 71.6 пагони метр, 70-40 размерш. семент 70 халта меравад, 43 сомонӣ, 3010 сомон мешавад. арматура 4 адам мо ҳисоб кардагем, 48 дона меравад, размери 0.16, 35 сомона, 6 метраш, 1680 сомон мешавад. шебен 1 камаз меравад, 600 сомон, санг 2 камаз меравад, 400 сомонӣ, 800 сомон, қум 2 камаз меравад, 300 сомонӣ, 600 сомон. сим барои армирод кардан бародаро 10 килограмм меравад, 15 суми 150 сомон. устопули 1 пагони метри ҳами фундамина 30 сомонӣ мерезанд, 2148 сомон суми устопули мешавад. общий расходи ҳами фундамин ҳами хона 8988 сомон фақат дар фундамин ҳами хона расход шудагиай. ана мо ҳами проекта бо ғишти лоӣ ва сементблок ҳисоб кардагем ва фарқи байни якдигариша мегӯем кадомаш арзон меғалта шумода. ана ҳозир мо расходи стенаша бо ғишти пухта мебурорем, гап мезанем бародаро. ана ҳозир расходи стенара бо ғишти лоӣ шумода гап мезанем. як ряда 270 баландиш. ғишти лоӣ 11500 дона меравад, 50 дирами 5750 сомон мешавад. хок барои раствор 2 камаз меравад, 200 сомонӣ, 400 сомон. сетка 3 рулон меравад, 200 сомонӣ, 600 сомон. тол 2 рулон меравад, 70 сомонӣ, 140 сомон. ва устопули як ғишти лоира 30 дирами мечинанд, 3450 сомон. устопули ҳамун стенаи ғишти лоӣ мешавад, ҳамун проекта. общий расходи ҳамун хона стенаш бо ғишти лоӣ 10340 сомон дар стенаи ҳамун расход мешавад. ана акнун расходи стенаро бо сементблок мо шумода гап мезанем. як ряда 270 баландиш. сементблок 4300 дона меравад. сементблок 3.5 сомонӣ, сементблоки сафедай, сементблоки пухтай дар душанбе мефурӯшанд. беҳтарин сементблокай.
мисол метавонем ки ҳамин семен блок шумо заказ кунем, беҳтарин ай 15050 сомон мешавад. Семент 50 халта меравад 43 сомонӣ 2150 сомон мешавад. қум як камаз меравад 300 сомон. сетка 3 рулон меравад 200 сомонӣ 600 сомон барои связка кардан. тол 2 рулон меравад 70 сомонӣ 140 сомон ва устопули як семен блок 1 сомону 20 дирҳам мечинанд. 5160 сомон суми устопули ҳаму стена бо семен блок мешавад. общи расходи ҳаму хона стена бо семен блок 23400 сомон дар ҳаму расход шидагиай. анакнун мо расходи киришаша гап мезанем. расходи кириша дар хонаи 11 ба 10 конвертни пушондагианд. тахтаи дастак стропила бародаро 6 метра 050 050 барош 15 50 дона меравад 100 сомонӣ 5000 сомон мешавад. ана тахтаи таи дастак ай болои девол меса ай таи дастако меса 6 метра 025 200 барош 15 10 дона меравад 48 сомонӣ 480 сомон мешавад. ана тахтаи чорни 6 метра 025 200 барош 10 100 дона мо ҳисоб кардем 30 сомонӣ 3000 сомон мешавад. тахтаи стойкаи кириша яъне болода барои карават тайёр кардан 6 метра 0 сараковка 0 чорак барош 15 40 дона меравад 87 сомонӣ 3480 сомон мешавад. рекаи падшифер бародаро 6 метра 5 45 дона меравад 30 сомонӣ 6 метра 30 сомонӣ 1350 сомон мешавад. ана шифер тоҷики хати мо ҳисоб кардагем аз бисни шифер 90 дона меравад 50 сомонӣ 4500 сомон мешавад. мех общи 20 килограмм мо ҳисоб кардем барои ҳамун кириша задан 120 меравад 100 меравад 70 меравад фарқ надора ё 10 сомиян килограммуш 200 сомон пули мех мешавад. ана устопули бародаро як шифери ҳамун хонара 25 сомонӣ мезананд ҳамаша тайёр мекунанд ай рӯи шифер сум мегиранд 2250 сомон суми устопули ҳамун кириша мешавад. общи расходи кириша дар хонаи 11 ба 10 20260 сомон дар киришаи ҳамун хона расход шидагиай. анакнун мо ҳамира полни расходи ҳамин проекта баровардагем ҳамаша начкал дидестен. фундамент 8988 сомон. ана стена бо ғишти лои 10340 сомон. стена бо семен блок 23400 сомон ва кириша 20260 сомон. общи расходи ҳамин хона рамкаш бародаро бо ғишти лои 39588 сомон дар ҳамун хона расход шидагиай. ана бо семен блок бошад 52648 сомон дар ҳамун хона расход мешавад. ана фарқ байни ғишти лои ва семен блок 13060 сомон фарқият дора байни якдигариш. яъне бо ғишти лои ба шумо арзон ва беҳтарин меғалтад. ана ин буд проекти имрӯза бародаро. чӣ қадестем проектам проекти хубай пашти квадратниай. хонаҳоам чотка размерош ҳастай бо калидор дора меҳмонхона ҳамаш гӯем замонавиай. ин буд видеои имрӯзамон бародаро. дастгирӣ кунед ай шумо хоҳиш мекунед дастгирӣ кунед лайк монед подписатсия кунед дар канал. аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. иншоаллоҳ мо ба шумо видеоҳои аз ин ҳам беҳтар ва проектҳои беҳтарина пешкаши шумо мекунем. хай то видеои оянда. агар видеои мо ба шумо маъқул шид боша ҳатман лайк дар комментария нависед, дар канал подписатсия кунед бародаро. аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. дастгирӣ кунед мо ҳам видеоҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем.
хай то видеои оянда дар паноҳи аллоҳ бошем.